командаи ма. Хуш омаден ба эфири мо. Чанд қаштагӣ буд ки эфир намекардам, беҳад мепурсидан: ида комментария, ида ватсап, Саида куҷо шудӣ, гум шудӣ, чӣ ба эфир намекунӣ? Ай сабаби инами сивъязо безеб шидан бовар кунед дигар эфир накардеста будам. Дар хонаи чӣ канест ғайри маву Фотима ба фикрам дари холодильник маҳои мондагиҳои озимая проверка кунем ки овози безеб омадааст. Так, ман омадам. Хуш омаден ҳама каса. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Ҳама каса сӯзен хубен? Тайёриётон чӣ хелай барои мактаб? Дар кадом ҳолу аҳволен? Апа хоҳарое ки ҳамроҳи ма кор мекунен, навичокое ки тоза дар командаи ма пайваст шуден, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯм. Нури дида тоҷи сар. Саволотон боша апа хоҳарон метонен дар эфир чӣ шумода нофаҳмоай ё ки подписчикои меҳрубони ма, оиди ма ягон саволотон боша метонен. Ман имрӯз як суҳбати озод мехоҳам бо тамоми тамошабинон дошта бошам. Камака вақт дорам, зиёд надорам, як ҷо сафар дорам. Тайёр шудам ва хостам ҳамроҳи шумо каме суҳбат кунам. Хуш омаден духтаракои командаи ма. Ҳама каса ба эфири ма. Ман дар группа эълон кардам ҳама каса ба эфир биёен. Саволотон боша марҳамат, ман телефона пеш овардагим ки смсҳои шуморо хонда бутонам. Атак дур боша ба пеш мекунам хидмат, видеорам безеб мешавад. Так, ассалому алайкум хоҳарҷони беҳтарин. Алайкум салом апаи азизи меҳрубон. Хуш омаден апа хоҳаро. Лайкҳои хубона дарех намедорем ки дигарорам ай эфири мо бохабар бошанд. Салом апаҷон, чӣ ҳол дорен? Фарзандо созанд? Худо ба шукр, мо созем. Шумо чӣ хелен тамошобино? Ҳама каса созен хубен? Так. Мӯи сарам бисёр мереза, ягон хел гел дорен? Не, гел нестай. Шампун ҳастай, капсула ҳастай. Так, балзам ҳастай, спрей ҳастай. Ҳама намуди роҳаш ҳастай. Дар ватсапо муроҷиат кунен. Расмоша қасди нархош равон намекунам. Ассалом, нағзен шумо беҳтарин. Ҳазор раҳмати калон. Ассалому алайкум, нағзен сӯзен. Алайкум салом, худо ба шукр соз. Шумо чӣ хеле тамошобино созе? Рӯзи гузашта барои Муҳаммад Мустафо формахарӣ рафта будем, наёфтем. Мактаби мо строго формаи сери гуфтесай. Сери нест. Ҳама ҷода сиёҳ кабутай. Мактабои шумо шароитошон чӣ хел? Канцелярия харидем. Дар 22 000 канцелярия харидем. Сумка, дафтар, ҷадвал, қаламошона гирифтем. Фақат формашона ҳозима нагирифтам. Номи эфир интересни баъдҳо. Ҳақиқат рӯи об зад. Мехоҳам ҳози камтар дига духтаракои команда ва подписчико ҷамъ шаванд дар бораи ҳамон ҳақиқате ки рӯи об зад ман барои шумо нақл кунам ва имрӯз як интервюи зур тайёр кардам бо тамоми маошҳое ки ман аз Fiberlink мегирам. монтаж кардан дар кор. Фақат видео тапа тайёрай монтаж карда иншоллоҳ кӯшиш карда дар ютуб мемонам ва тамошо кунед. барои духтаракое ки метарсанд, барои занҳое ки метарсанд, барои занҳое ки мехоҳанд кор кунанд, ҳолиам корро сар накарданд, ҳолиам фикр доранд, барои ҳамин хел занҳо ман имрӯз як видеои аҷоиботи мошни бигем тайёр кардагим. иншоллоҳ монтаж карда мемонам. Салом апаҷони Саида, ҳама вақт ба пеш. Худованд нигоҳбонтон бошад. Ҳазор раҳмати аллоҳ. Саида ту беҳтарини, раҳмати калон. Салом Саида, сӯзен хубен? Кӯдакҳо сӯзанд? Худо ба шукр соз. Шарфна ай куҷо гирифтен? Шарф ма айми шаҳри Новосибирск, ая магазини узбеко. Ай ҳами ҳам сафедша дорум, ҳам ҳами цвети сериша. Чӣ қа маҳқулай ма ҳами шарф. Так, раҳмати калон, раҳмати калон, раҳмати калон. Апаҷон чӣ ба ҷавоб надоден? Ватсап да надидам. Кадометон да ки дар ватсап ҷавоб додагӣ нестам. шумо метонед ки якта аломати савол рой кунед, ман ҳатман шумо да ҷавоб метиҳам. Ассалому алайкум апаҷон, нағзен шумо беҳтаринен. Ҳазор раҳмати калон. Ассалому алайкум Саида бону.
علیکم سلام. سلام علیکم اپا جان. علیکم سلام دخترای خوشرو. اپا خاره مهربان. ما طولی بگم که уже 3 سال میشه. 3 سال میشه دفعه بلی کار میکنم. уже 4 سال شده است. من برم داری اپای خوشروم رحمتی کلان. ما همه وقت میگفتم که ما در یک کاتالوگ دیرکتور شدیم، در یک کاتالوگ دیرکتور شدیم و даже من نمیدونستم استوریای موفقیت خودم. وقتی که من امروز لیچنی کابینتم در اومدم، جایی که ایکای ما در چانسم گذاشتگی، ما دیدم واقعا شاک شدم که ما در 8 کاتالوگ دیرکتور شدگی بودم. باور میکنی 8م کاتالوگی که ما کار کردم، 8 каталог این где-то ми 4-5 ماه ده ما дafа берлик директор шудагидем. Так что духтаракое ки нав кора сар кардагия, не переживайте, тамоман ғамша нахрен. Иҷа ягон рола бозӣ намекунад ки ту блогер ҳасти нести. Духтаракое ки ҳастанд дар командаи ма ки дар як каталог 2 каталог звания директория гирифтагианд. ма да вообще позор. ма дар 8 каталог директори 8м каталог да ба директори фаберлик шудаги будам. ма ия вақте ки ҳамирӯз худам фаҳмидам, бовар кунед هیچ با خود نیومدم. даже همیروز наставница ما زنگ زدم، قطعش 1.5 ساعت گاز زدم که как так ما چی با این قدر ماه کار نکردم، تو در کجا بودی که در بالای سر ما بزنی سایده در کجای کار کنی. خیلی گلا شوخی کردیم، خندیدیم. راستی گپ خیلی شدگی بود. با наставницам صحبت نکرده بودم. امروز یک صحبت آزادی کلان داشتیم با наставницам. انرژی گرفتم، خرسان شدم. فاطمه так апа ҷон чӣ кунам одамо моро интихоб кунанд, чӣ хел кора фаҳмонен одамо розӣ шаванд. видеое ки новичок ва лидер ма тайёр кардам ку новичок чӣ хел гап мезана ку биёед дар фабрили кор кунӣ, ки абро дар 6000 дар 5000 харид мекунӣ, фикр накунӣ ки ин кор дуруғай кор ростай. ва лидерон чӣ хел даъват мекунанд. шумо метавонед дар ширкати фабрлик личный объемтона дар 5000 рубл харид мебаред. шумо метавонед ки чизе дар кори худтон харидор кунед. чӣ хел видеои ма чӣ маъно шумо фаҳмиден? ай видеои ма духтаракое ки шумо то ҳозира ҳеҷ қати шумо розӣ намешава ки кор кунам. шумо ин видеои ма чӣ фаҳмиден? сами главни пеш аз оне ки як каса ба кор даъват мекунӣ, бояд ки забони буро дошта бошӣ. худи инсоният забони буро дошта бошад, штоби як кас ки ҳамонро ки гӯш кард баъдан ба ҳамон кор шурӯъ кунад. так апаҷони ширин, як چی من در یوتیوب کانال خدمه پدرکه جایباد موندگیم هیچ کبواری نمیاد، فقط شما یک کلون کنین. کلون نفهمیدم گفتون چی نویستگین. راستی گپ همه گپتون خطا نویستین. اپا جانی اصلی ما چخیل ما کار ما پیش برم در کمانده شمایم. کسانی که در کمانده ما کار میکنین اول دخترای خوشرو خود کمانده ما کار میکنین، خود یگام کمانده دیگه کار میکنین. شما در می شرکتی فبرلی کار میکنین، اول که خودتون اصلاح کنین، از تحت زیل خودتون اصلاح کنین، در بالای خود کار کنین. وقتی که شما میخواین موفق شوین، شما ساعت 6 سحر میخیزین، یگام جو مشق میروین. 6 سحر ایا چه خواب شیرین امی ساعتای 4 5 6 سحر میجقه آدمه نمیفوره که بخیزی. وقتی که شما میخیزین مشق میروید و در همون حالت میدونین که یارو رفیق های شما دوگانه های شما خوبن. فهمیده گیره که زندگی سخته، کار کردن سخته. مهم نیست که شما تعریفی باشین، این چیز مهم نیست. آن است که شما رنگ دیگران مهنت کنین، عذاب کشیده کار کنین. موفقیت یگام جای سیکرت نداره، فقط خطا تربیه میکنی، از دوگانه بازی کمتر خطا دور میکنی، از تحت دل در بالای خودت کار میکنی، از بالای خودتون کار کردن یاد گیرین. مثلا نه ما پارتنر اومده اویلیک اومده است کماندم کار کرده است، ما پارتنرم کیف کده خوب بزنم، تماشا، راحت، کوچه‌گردی، دوگانه بازی، رستوران گردی. این چیز یک روز دو روز دوام میکنه، سه روز کمانده ما کار بس میکنه، این سایده هیچ کار نمیکنه. قطعی ما گفته در بالای خودتون کار کردن یاد گیرین. ما خوامده میفوره نمیفوره برای شما افیر میکنه، ما ده میفوره نمیفوره برای شما ما ویدیو رولیکچه سنیمت میکنه، ما ده میفوره نمیفوره من کتاب میخونم. اینا کتابای من دمی من در روی استال من هر دیمی کتابه. پول
در маркетинги шабакавӣ ба забони тоҷикиш, деньги сетевой бизнес бо забони русиш обязательно гирен хонен. Ма ҳам иша мехонам, ҳам иша барои забонам бурутар шудан. Русиша мехонам, русира ма бигем 100% ам нафаҳмам, 80% мефаҳмам, лекин мехонам, ҳаракат мекунам. Анами дар болои хутон кор кардана ки ёд гирифтен, ана ба шумо бигем ки қатъи команда кор кардана уже мефаҳмем ки чӣ кор кунен. Масалан, ҳамин дар як рӯз шумо агар хоҳем ки кори хонат накунен, муҳлати 3 соата шумо ҳамин хонаро чапагардон мекунен. ҳам авқот мекунен, ҳам уборка, ҳам либосо, ҳамаро успеҳ мекунен. Барои вақти хутон, барои кори хутон вақт ҷудо кардана ёд гирен. вақте ки вақт ҷудо мекунӣ, китобо мехонӣ, обучение мегузаронӣ, видеолекча тайёр мекунӣ, маҳсулота дои пост мекунӣ, обязательно видео маҳсулотҳои обзор мекунӣ ки чӣ харидорӣ кардӣ, хоҳӣ нахоҳӣ муваффақ мешӣ. бовар кунед, ин дурӯғае ки одамизод кор куна ва муваффақ нашавад. ҳар як поёни шаби сиёҳ сафед аст, ё ки ин номумкинае ки як ҳаёт одама дар зиндагиш проблема боша, як ҳаёт одам гирья кунад. Проблема роҳша меёба, роҳша ҳал кунӣ, роҳша меёбӣ. оби дидат қоқ мешавад, рӯзҳои сахт фаромӯш мешавад вақте ки дар ҳақиқат кор мекунӣ. ман леди нисо, апай нисоҷон, хуш омадед ба эфири мо. шумо беҳтарин занен, беҳтарин модаре ҳастен ки ба синни солтон нигоҳ накарда ҳам кори давлат мекунен ва ҳам кори фаберлик мекунен. барои шумо шинос мекунам, апаҷони нисо яке аз директорҳои муваффақи командаи ман ба наздикӣ мошини худшона харидорӣ кардан аз ширкати фаберлик. беҳтарин зан ҳастанд ва як командаи беҳтарини калон доранд ки ҳар рӯз қатишон кор мекунанд. так, Саидабону салом, ту пешниҳоди маро қабул накардӣ, охи дили ман туро гирифт. воҳ бачат бисташид, чӣ ба оҳи дили ки мара гирифта боша ки итахшро гирифтай ма. салом алейкум Саидабону, духтари азиз, вақте ки шумо мақсад гузоштен, вақте ки шумо ҳаракат карден, муваффақ ба даст меоред. бале, бале, ина саодат шукурова. бале, кадом апай ҳаст ки вақте ки шумо орзу мекунен, мақсад мегузорен, амал мекунен. орзу ин як зона, мақсад як зона, амал кардан ин як зонаи дигар. вақте ки орзу кардиву мақсад накардӣ, орзу орзу мемонад. вақте ки орзу кардиву мақсад гузоштиву амал кардӣ, баъд орзуи ту ҳақиқӣ дар ҳаёти ту мешавад. так, ассалому алейкум Саида, чӣ ба дар WhatsApp ҷавоб надоден? голос кардам барои кор дар фаберлик. апаен ё хоҳарен? обязательно ҳози як аломати савол монен ки баъди эфир ман шумо дар якум ҷавоб диҳам. бахшиши зиёд да, ман надидам смс-и шуморо. кадомеда ки ман ҷавоб додагӣ нестам, як аломати савол монен ки смс-и шумо боло бурояд. машаллоҳ, раҳмат, беҳтарин фаҳмонден. саломат бошен. апа охаре ки нав тоза дар командаи ман пайваст шудаген, шумо метавонед саволои худтонро бинависен, ман барои шумо тариқи анами хел видео ҷавоб метиҳам. салом, марам компаниятонда қабул мекунед? албатта қабул мекунем. дар WhatsApp-и ман муроҷиат кунед, бинависен. WhatsApp-и ман ҳама вақт рақамҳои WhatsApp-и ман дар тамоми видеоҳом дар якум комментария закрепит кардагиай. так, салом алейкум. алейкум салом. так, мадам нависен, фаҳмонем, чӣ ба мара намехонен? рухшонабону, хуш омадӣ ба эфири мо. кадом смс-та ҷавоб надодам? дар ту садқа духтараки хушрӯи ман. салом алейкум салом. так, редми навистай. дурӯғай ами фаберлик. И дар назари шумо ақле ки худованд барои шумо додаи, шумо ҳамон қам мефаҳмеш. аю зиёд ман барои шумо фаҳмонда наметавонам. он чизе ки ман мефаҳмонам шумо намефаҳмен, ин проблемаи ман нест, проблемаи майнаи сари шумо. салом салом алейкум салом. салом алейкум апаҷон. алейкум салом, хуш омаден. 368 нафар дар эфири мо қарор доранд. ҳазор раҳмат ки моро тамошо дорен ва барои мо комментарияҳои худтона пешниҳод кардаистен. так, овозатон мечаспад. хай ҳози дами момент ҳама ҷо дар интернет камтар сус шуда, барои ин аҳамият наметиҳем.
Так, салом созен хубен апаҷон, раҳмат. Салом, ма ҳамсинф. Кадом ҳамсинф нафаҳмидам. Сафаргул, намедонам хеле ҳамсинф рости гап. Апа охи и фаберлик чӣ? СМСо тез мераванд, успети хонда намекунам. Салом алейкум апаҷон, сизин хубен, саломатӣ созай, фарзандо созанд. Алейкум салом, раҳмати калон. Дар мактаби 51 хондагием. Ҳо, ма дар мактаби 51 хондам, лекин Сафаргул намешносам. Так, салом апаҷон, муваффақият ба шумо, раҳмати калон. Салом апаҷон, сизин хубен, раҳмат. Салом апаҷон, шумо да гап нест, раҳмат. Салом апаҷон, дар WhatsApp ҷавоб тиҳен. Албатта як аломати саволро икунен. Так, тавассути WhatsApp дар хотири доред, намедонам. Так, салом алейкум апаҷон, инқадар чоқ гузел, нафаҳмидам рости гап. Чаро СМСи маро намехонен? Хондистам ку. Салом ба ҳама, ба эфири хоҳари бриллиант. Дахтарои хушрӯ, не обязательно ма барои ҳама маҳқул бошам ва ма достаточно доказат кардагим ки компанияи мо то куҷо ҳақиқат дора. Фаберлик ин бигем ки ягон чӣ хел шумо дафаҳмонам, ягон хеле магазини аниқ надора ки туравӣ. Фаберлик ин брендовии компания ва компанияе ки тариқи интернет паҳн шудагиай ва компанияе ҳаст ки ия маҳсулотша дар магазин фурӯхтан мумкин нест. Чӣ гунае ки магазини Адидас, магазини ина бо кадом магазино ҳастай? Не магазини Адидас, Найк, ино брендовии магазиноана ва ҳеҷ маҳал обычни магазине ки ирӯз мисол да агар ма букушом, ма ҳақ надорам ки бурам номи магазин ма ё Найк монам, ё Адидас монам, ё маҳсулоти ӯро биёрам дар магазинам савдо кунам. Ин номумкинай, номумкин. Ба қапан штраф мекунам, балки официальнай. Ана ҳами кори мо ҳам официальнай. Ма достаточно дар канали ютубам нишон додагем, видеоҳоша, куҷоҳо рафтагем, дар рӯи саҳна баромадам, ҳамаш ҳаст. И то баъзе одамо мегӯянд ки дурӯғай, дурӯғай, дурӯғай. И худованд ҳама да ақл месиҳад ва ҳар як каси мо ҳамо ақла чӣ хеле ки истифода барем. ҳози ма бихезам ҳами саҳария на авқот кунам, на хона тоза кунам, на гудакҳоро авқот бутам, на худам айҷом бихезам ба бугум ки и тақдири насиба, ирӯз дар насиби ма ҳам хеле чалфаси бидай. албатта ки мо айхиди мо вобастаҳай. Худованд барои моро офаридае ки мо беҳтарин зиндагиро мо инсонем ба сар барем ва дар ин дунё барои обод кардани рӯзи қиёмат мо зиндагӣ кунем. баъзе одамо нафаҳманд и проблемаи ақли ва ёҳай, ин проблемаи ман нест. барои ин ка ҳама ҷода хеле одамо ҳаст. И хел нест ки ҳама ҷода ҳама идеалӣ боша, ҳама ҷода ҳама сайдая таъриф кунанд. Не. ҳастанд баъзе одамое ки мая нағз мебинанд, ай таҳти дил аз барои Аллоҳ. ҳастанд одамое ки ҷои куштани мара намеёванд. Это нормально, как говорится. Значит, ма одами муҳимем ки дар бораи ма гап мезананд. Агар ман ягон одами простой мебудам, одами нокораи чалфаси тамбал мебудам, ҳеҷ кас дар бораи ма гап намезад. Ё шумо чӣ фикр доред? Так. Сайда юмор мекуненда. баъзан вақт дар зиндагӣ ҳама роҳа истифода бурдан дар кор. Ой, ма актрисагӣ хондагӣ нестам. Ба ма чихалӣ мекунам. Ё ки ма санъат хондагӣ нестам. Ма дар ҷои бигем ки сарояндагӣ хондагӣ нестам. Ма чихе ба қироати Қуръона ёд мегирем. Ҳамаш боҳона. Талант бояд ҳама одам таланти худша дошта боша. дар роҳи кори ма ҳамин чиз дар кора, ҳамин чиза ман мекунам. барои муваффақ шудани ма ҳамин чиз дар кора, ҳамин чиза ман мекунам. анами хел кор кардан дар кор. салом алейкум апаҷон, кӯдакон созанд, худо шукр, рӯзи гузашта салон рафта будем. ҳози дами момент ма бигем ки зумба рафтестам. Зумба ин як намуд машқе ҳаст ки бадана барои фитнес тайёр мекунӣ. барои машқҳои қин бадана тайёр мекунӣ ва ма зумба рафтестам. зумба фақат занако, ҷои занакои мақсад, нами залое ки мардаков занако меран, хеле нест. ҷое ки ман мерам фақат занакоам.
ва ма барои бигем ки фитнес хма тайёр кардистам. Анами ширкатам ҳамин чиза. вақте ки ту медрои кор, ту барои лидери ҳақиқӣ шудан мо группаи новичокҳо дорем ки бояд мо туро тайёр кунем. ва барои ин наҳози зумбае ки ман рафтаистам, дар ҳафта 3 бор мерам. вақте ки ма ҳар бегаҳо соати 8 мерам, да ма бигӯм ки тренер, пожалуйста, я сегодня не могу, у меня сегодня дома гости, или у меня свои дела, я не могу прийти. Тренера по барабану, правильно? И барои ма дар корай. И боҳнара ма барои худам кардам. Ами кордам, ами хелай. вақте ки ту кор доромадӣ, вақти корай, вақте ки ту бояд кора ёд гирӣ, савол наметӣ, ҷавоб намегирӣ, кор намекунӣ, боҳна меҷӯӣ, хона кӯдаки майда дорам, меҳмон доштам, туда суда боҳна мековӣ. ту худат орзуҳое ки ту дорӣ таги хок мекунӣ, тамом. ин амиқа чиз. ҳама ҷода зависит ай одамизода хучай. Чӣ гунае ки устод Саидмурод Давлатов мега ку аспа лаби об оварда мешавад, лекин аспа маҷбур карда намешавад ки об бинӯша. устод Саидмурод Давлатов барои мо китобҳо бировардай. Пожалуйста, Саида Раҷабова бухон ва барои командат обучение гузарон. Саида Раҷабова мегира китобҳоро датай болишаш мемона, хов мерава, ҳеҷ кор намекуна, ба як ҷо пул кор мекуна. Саида Раҷабова меҳнат мекуна, китоба даронда ай дастаи хондана, рости гап ай дастам ғалти дари да самолет. И да самолетам дастам кам буд. Да самолет вақте ки самолет мепарад то хом бурда ма китоб мехонам. Уҷа намешавад кор када. Пештар обычный WhatsApp доштам, да самолето SMS удалит мекардам, 2000-3000 SMS. ҳозиро дар самолет китоб мехонам. Ана михел ҳамаш дар дасти худ монда. Бо я мисоли дига мебиёрам барои шумо. ҳамчун шофёр, масалан ман мешинам дар мошинама, навигатора мемонам ки мая бояд ай нуқтаи А ба нуқтаи Б ра бара. Навигатора мезанам, ма адресма гуфтам. вақте ки навигатор ма дар роҳ нишон метиҳа, Саида, поворачивай налево, а я не поворачивай налево, поворачивай направо. ма раҳгум мезанам, дасти пома ларза мегира, мошина ман мекунам, ай одамои мегузаштагӣ мепурсам. ҳамин хелай вақте ки наставник барои шумо роҳи корро нишон метиҳа, маяшум намон, хуштоманам намон, хусрам намон, қайсингулам намон. пеш аз оне ки шумо кор медроен, аввал дили ҳавайёра ёбен. дили хуср, хуштоман, келин ҳамая ёбен. бовар кунен, ай кор агар ягон одам мемирд, ман мемирдам. ай кор ҳеҷ ка намемирад. хизмати шавҳартонам кунен, успед мекунен, хизмати хуштомандтонам, хусртонам, қайсингултонам, ҳама савобаш дар дафтари аъмоли шумо нависта мешавад ва баъд шумо метавонед ки кор кунед. баъд навигатор намебудро яко ай рӯи телефон дастша бурора Саидара як шапалоқ бизана ки ту куҷо ман налева гуфтам, ту направо то хурдӣ. навигатор бо дальши я раҳи дигара нишон метиҳад. агар ман миллион раҳам нишон тимо шумо ҳаракат надошта бошен, навигатор намега Саида шофёри профессионални ҳаст ё нест, Саида мошин ҳай када метуна ё наметуна. вазифаи навигатор мара ба ҳамун точкам бурда расодан. вазифаи ма барои шумо роҳи кора нишон додан, ана мехел гап задан, обучение гузарондан. тамом. устушо дасти шумо накунен ба зарари зиёни худтон. ман нарам дальши ай рӯи навигатор, ма дар ҳамун точкам мемонам раҳгум зада. бо ки рафтам роҳи зиндагӣ ма меёбам. ҳамин хелай ҳар як чизе ки дар зиндагӣ мо мешавад нигоҳ кунем, да агар ҳамура бести а як тараф нигоҳ кунӣ, бовар кунен дига дар зиндагӣ хато намекунен. шумо аҳамият додагем вақте ки кӯдак 3 моҳа мешава, уже кӯшиш мекуна ки тарафи чап тарафи тов хӯра. ай 3 моҳагиш тарафи чап тов мехӯра, рост тов мехӯра ва ба шикам мемона. ва бо кӯшиш мекуна ки як ябро намехеза ку рост беста. кӯшиш мекуна ки пеш рава, ақиб рава, пеш рава, ақиб рава. оҳиста оҳиста кӯшиш мекуна ки зонувоша бардора бимона, бардора бимона, бардора бимона. баъдан вақте ки зонувоша ки бардошт, дастоша мебардора. дастоша ки бардошт, ҳаракат ба пеш мекуна, ба ақиб мекуна. ана баъдан уже пеши девол мерава, девола қапида хестан мегира, мехеза, меғалта, девола меқапа, мехеза. баъдан ба ҳамин деволо гирди хона рафтан мегира. баъдан як қадам, ду қадам мемона, метарса.
мехеза ки бо меғалта дар охир раҳгардиро ёд мегира. Агар ки ҳамун моменте ки ӯ дар тарафи дасти чап тог мехӯраву дига ҳаракат накуна, ӯ дига ҳамта мемона. Агар ки ӯ ҳаракат бикуна, дар охир раҳгардиро ёд мегира. Правильно. Барои ҳамин қадр ҳамаш дар дасти худ монад. Ҳамаш ихе нест ки это невозможно ки шумо меҳнат мекунен, кор мекунен ва шумо муваффақ намешавен. баъзан вақт шумо кор мекунен дар ҳамун точкаи бее ки шумо бояд бирасен, остановиться мекунен. як қадам барои муваффақияти шумо мондагия шумо кора бас мекунен. ҳамиқа азоб мекашен, як қадам барои муваффақияти шумо мондагия шумо аллакай кора бас мекунен. шумо намедонен, планои худованда намедонем мо. Барои ҳамиқа ҳама вақт бояд ки ҳаракат кард. ҳама вақт барои кор бояд ки талош кард. Так кадомиам қазанг задесай, мекушум бо занг мезанам, мекушум баъд мечаспа эфир. Нафаҳмидам саволтона. Молодец, офарин, раҳмат. Что случилось? Я хочу Чипс? Сейчас в магазин пойдем, купим, хорошо? Там есть чипс была Где чипс? на моей комнате. Тогда кушай. А можно как Апа, салом алейкум, алейкум салом. вот так? Да, кушай. Ей. салом алейкум, апаҷон сӯзен. салом, директори беҳтарини ма. Шумо як таен Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Раҳмати калон, апай Сайда. Алейкум салом. Салом апаҷони хушрум. Алейкум салом. Мошаллоҳ беҳтарин суханҳои ҳақ гуфтен. Раҳмати калон. Зиндагии мо барои мо зиндагӣ, сахтиҳои зиндагӣ моро тарбия мекунанд. Баъзеҳо мегӯянд Сайда, ту чӣ ба туш кардӣ? Гуноҳай ту бояд фақат шуд туш кунӣ. Хайр, худованд ҳамин бахта барои ман надид ки ман бахт надорум. Алҳамдулиллоҳ, ман шавҳари меҳрубон дорум, ман шавҳар дорум. Лекин ман акмаш дад намекунам кай шавҳари ман биёяд ман туш кунам, кай шавҳари ман мебиёяд манро ман крем кунам, кай шавҳари ман мебиёяд ман хушук кунам. Он чизе ки ман барои худам мекунам, ман барои пешравии худам мекунам. Ман барои худам зиндагӣ мекунам, на ин ки барои як каси дигар. Не обязательно шавҳари ман биёяд ба ман овозӣ кунам, духӣ бизанам. Не обязательно шавҳари ман биёяд ба ман бигем ки рексона кунам, ягон чизи бамаза пазима ба ман макияж кунам. Ё дурӯғ. Хай ин зиндагие, зиндагии идеалӣ нест. Ихе нест ки худованд барои Сайда ҳам бизнеси беҳтарин додай, ҳам бача додай, ҳам духтар додай, ҳам хона додай, ҳам мошин додай, ҳам бояд шавҳари идеалӣ тия ки 24 соат дар бараш боша. Это невозможно. Бо ман мегӯям ки худованд ай ҳама дарди осонша барои ман додай. Ай ҳама дарди осонша худованд барои ман додай. Агар ки шавҳари идеалӣ 24 соат дар болои сари ман мешид, шояд ё ман касалӣ мешидам, ё фарзандом. Агар ё ман соз мешидам, ё ки фарзандом, мо бехонаву бедар мешидем. Як чи дар зиндагӣ ҳаст проблема. Мо ҳамин зиндагӣ аҳамият дагем ба ҳамин сахтиҳо ширинай. Зиндагӣ дар проблема набоша, ҳама вақт идеалӣ, авқотҳои мо пури гӯшт боша, ҳама вақт дастҳои мо пури пул боша, дар хонаҳои дабдабанок зиндагӣ кунем, мошинои пеша ҳай кунем, ҳама чӣ боша, тогда мо чӣ зиндагӣ мекунем? Ҳеҷ кор набоша, бемаънӣ мешавад зиндагӣ. Зиндагӣ бо ҳамин сахтиҳош, бо ана ҳамин мушкилиҳош, бо проблемаҳош, бо гирияҳош, бо хатогиҳои мо мекунем. Айрӯи хатогиҳо, масалан, агар ман бассейн рафтам, бассейна надромада паридам, таи ов шидам. Ман дюймбора бассейн рафтам, трапас намерам ку бупарам. И карат месанҷам чиқир ҳаст, нест. Зиндагӣ дар хатогиро ислоҳ карда одам муваффақ мешавад. Дар зиндагӣ хатогиҳоро мо ислоҳ карда ба муваффақият ба даст мебиёрем. Як бора это невозможно ки
одам корро сар кард сразу бояд муваффақ шавад, ё ки одам шавҳар кард сразу бояд бача хоҳад бача таваллуд кунад, духтар хоҳад духтар таваллуд кунад. Так, апай Саидаҷон, марам ключ тиен. Чӣ ба ма ягон кас да ключ наметием, сабаб да чия ма шумо да ключ тием? Салом, директори беҳтарини ман аз гурӯҳи Манижаҷон, мошалло беҳтарин. Ягон гапи дурӯғ нест. Раҳмати калон. Саида дар саволҳои мо ҷавоб тиен. Обязательно ҷавоб метием, нависен. Так, апаҷон савол тием. хоҳиш мекунам дар бораи дигарон мадар савол натиен. Ман уже бигем ки рафту омад, ҳамаша уже ҷамбаст кардам. Ма яъни хочу одамеро ки маро нафаҳма, против ма у қадар зад дар кор нест. Яъни хочу уже вернуться к этому вопросам. Намехоҳам ба ин савол барбигардам. Ма уже хотима ёфтам, ҷамбаст кардам. Шахсе ки дар ҳаёти ма ягон фоида набиёра, барои ма ягон сухани бад нагӯя, фақат нерви ма дар паталок хезона, ма ҷамбаст кардам. Шахсоне ки дар ҳаёти шумо ягон фоида намебиёранд, шахсоне ки фақат шумоя кортона ита мекарди хушрӯ мешид, ута мекарди хушрӯ мешид, кори безеб карди, кори хато карди, фақат шумоя киноя мезананд, ай хеле одамо хубтараш дур гаштанд дар кор. Самодисциплина и самоконтрол ин роли муҳима бозӣ мекунад дар зиндагиам, дар бизнесам, дар куҷое ки на танҳо дар фабрик, дар куҷое ки шумо кор мекунед намекунед. Ҳама вақт шумо бояд ки ай одамои дурӯғгӯ, ай одамое ки дар ҳаққи шумо тӯҳматҳо мекунанд, хутона дур кунед. Ҳама вақт против ов рафта намешавад, ку вақте ки ту дурини бассейн ов дайро медроӣ, против ов рафта намешавад. То чанде ту противш мезанӣ, монда мешавӣ. Вақте ки ту фаромӯшш мекунӣ, дар як пара мемониша, ту уже ба майли худат кор мекунӣ. Як апая ё хоҳар нависта ки Саида шӯи аввалаш диндор буд, айби худаш туда-суда, хай намехонам смсша, сари шумораам вайрон намекунам, ай хидмат. Дар зиндагӣ фикр мекунанд ки фақат як Саида зиндагиш вайрон шид. Шумо дар зиндаги ман набудед. Ман қавидиё мекардам, ма бо мегӯм ку ма дасти шикастагирам дидам, шиками гушна дар ҷангалам шаврӯз кардагим. 5 сол ма дар хонае ки трезаи ма айдринш як ваҷаҳо барф буд, зиндагӣ кардагим. Дар рӯи палас кӯдакои ма хоб буданд ва кӯдакои ма ҳама вақт касал буданд. Сахтии зиндагира ҳамун одам то худаш то рагу пайвандош нарава, хича ислоҳ карда наметуна. Ва шахсоне ки рӯрувак бигем ки аввала ҳаёти мара намедонанд, азобои мара намедонанд, рӯрувак баҳо метиҳанд, ин фикри ақидаи шумо ҳай. ҳичи гуфта наметавонам. Мегӯм ку худованд ҳар кас да худаш ақл метиҳад ва ҳар касам ақла истифода бурда наметавонад. ҳар касам баъзе одамо ба тӯҳмат, ба дурӯғгӯӣ, ба гапбарӣ ҳамин чизда омӯхтаанд. ӯ одаморо ман иваз карда наметавонам. характери феъли одаме ки ҳама вақт як каса ғайбат мекунад, дили як каса мешиканад, як каса ба як кас ҷанг меандозад, феъли ӯ одаморо иваз карда намешавад, то ҳамон одам худаш худша иваз накунад. барои чӣ? Барое ки ӯ кӯдак нест. Ӯ ай ҳамун падару модараш ҳамун характера ёд гирифтай, ҳамун феъла ёд гирифтай ва ҳамун хе мерава. Ӯ характераш ба ҷонаш мебурояд. иваз кардани вай беҳад мушкилай. ма дар командам роҳи бизнеса ёд мегирам. Дар командаи ма ҳама занакои баақл кор мекунанд. Дар командаи ма бигем ки кӯдако кор намекунанд ки ман ӯро тарбия кунам. ана михел. ман шуморо аз рӯзи аввали видеотон тамошо мекардам, ба ҳамроҳии шумо гирия мекардам. Хурсанд шудам ки дар хурсандиятон хурсанд мешудам. шумо гирия мекардед, хурсанд шудед, хурсанд шудам. гапи ҳақ каса гӯш накунед. шумо да муваффақият. ҳазор раҳмати калон.
бениҳоят подписчикои меҳрубоне дорам, ки зиндагии маро аввал тамошо кардагиян. Подписчикое ки баъди муваффақияти ман омадагиян ва ё маро намефаҳманд, ин нахоҳанд фаҳмид. Так, тапай Саида, ман бояд дар так ҳами каталог лидер буром камтар дастгирӣ мекардем. Майли гап нест, ба ҷони дил одамои коргара ман дастгирӣ мекунам. Ина урусо чи астағфираллоҳ. кадоме ҳаст ки зан шақати хоҳару модараш урусоам гапои гуфтагиша мекунанд, чи ҳами одами инам як чӣ мегӯм, одами бад, одаме ки дилаш сиёҳай, ҳама вақт фикрҳои бадай да дилаш да сараш, фикр мекунад ки тамоми одамои гирдаш ҳамхелиянд. Ҳама яке кӯча бура як кас дигор кунад, о рӯз сиёҳ мая нигоҳ дора, дили вай сиёҳай, мая ба чашми бад нигоҳ кард. Одаме ки дилаш тозаҳай, одаме ки мехоҳад муваффақияти як каса дидан, одаме ки мехоҳад ки ҳама ранги худаш пешравӣ бошад, вай ки берун биомад як кас ки нигоҳаш кард, маҳшаи ханда мекунад. Бовар кунед, ҳами чиз ҳақиқат дорад. Шахсоне ки гапи бад менависанд, во да ақиби ман, во муваффақ, одаме ки муваффақ бошад, аймада пули бисёр кор кунад, званияҳои беҳтарин дошта бошад, дар зиндагиш ҳама чия дора, камбудӣ надорад, ӯ ба ман кор надорад. Медороя Саида молодец, мега меброя. Саида дигаро чӣ гӯянд, ман туро нағз мешиносам, момам очад ҳамсояи ман, раҳмат. Одаме ки бад гап мезанад, чӣ ба иққа бахилен. Так, хоҳиш мекунам мардҳое ки ҳамин ҳақоратҳои мардакии даромаде нависеси, чӣ дар кораи шумо дар байни занакода даромада худтона гунаҳгор мекунем? Ман намедонам ки ҳамин хеле мардакои занакфелда чӣ намерасида бошад. аккаунтошон я аҷоиба, тру а б. Так, апай Саидаҷон, шумо беҳтарин аҳамият натиҳед. Ман тамоман аҳамият наметиҳам. Дар худи 1 миллиона дорум, зиндагии беҳтарин дорум, мошини беҳтарин дорум, хонаи беҳтарин дорум, фарзандои солеҳ ва солеҳа дорум. Так, як хушхабари дигарам ман ба шуморо мерасонам. Муҳаммадҷони бачаи ман дар Қуръон омадагия, аллакай ирӯзпагаҳ қуръонхония сар мекунад. Ҳамаша ёд гирифтаанд ҳами каникул, мне удалось аюдаш буромадам ки фарзандои ман аллакай ба қисми қуръонхонӣ бигузаранд дар синни 10 солагиш. Коргар дорем дар хонатон? Ҳо, коргар ёфтам. Аллакай як ҳафта шуд кор кардестай. Саидаҷон салом алейкум. Салом. Салом. ҳами ман аҳамият додам, агар ай ним соат эфири мо зиёд шава, мардакои бегона медрояна ҷангу ҷанҷола сар мекунанд. На вайро гунаҳгор мекунем, на сармона қати вайро вайрон мекунем. Беақла ба ақл кардан қинай, то одамизод худаш ақлша, то да як сахтии зиндагӣ нараса, ақлаш дар ҷош намебиёяд. ман барои ҳамаи шумо тамошобинони азиз пешравӣ, муваффақият хоҳонам дар соҳаи зиндагӣ, дар соҳаи кортон. ҳама вақт муваффақ бошен. Целоуструблённый мегӯянд ку мақсадгузории ҳақиқиро ёд гирифта ва ба мақсаду орзуҳои худтон расидана ёд гирен. барои ҳамаи шумо пешравӣ хоҳонам. Худованд ҳамаи мо шуморо дар паноҳи исматаш нигаҳбон бошад. фарзандои моро дар роҳи ислом ҳидоят кунад. қуръонхон, намозхон ва хизматгори ислому падару модар бигардонашона. ба ҳамаи бефарзандо худованд фарзанд ато кунад. ба ҳамаи бемориҳо худованд шифои комил ато кунад. ба ҳамаи бехонагон худованд соҳиби хона ато кунад. ғарибора ба назди зан фарзанду ба назди шавҳарашон бирасонам. падару модарои моро дар болои сари мо ҳама вақт нигаҳбон бошад. барои ҳамаи шумо муваффақият, раҳмат ки бо ман будед.
تا افیرهای آینده خداوند گبانتان باشه. ویدیو امروزه مرا تماشا کنید.